бахшида ба рӯзи пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе дар гимназияи рақами 2 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе бо роҳбарии омӯзгор Биби Нисо Худоёрова ва хонандагони синфи сеюм дарси кушод дар мавзӯи аҷаб шаҳри дилорои Душанбе баргузор гардид. дар оғози чорабинӣ бо сухани ифтитоҳӣ муаллима Биби Нисо Худоёрова ҳозиринро бо ин рӯзи фараҳбахш табрику муборакбод намуданд. Сипас зикр гардид ки бо шарофати сиёсати бо мароми бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдомҳои созандаи самарабахши раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, пойтахти ватани азизи мо шаҳри Душанбе рӯз аз рӯз ободу зебо, дилорову сарсабз гардида ба яке аз пойтахтҳои зебои ҷаҳон табдил ёфтааст. бар шумо аз руди зарбахши зарафшон ассалом, аз сафои чашмасорони бадахшон ассалом. имрӯз душанбеи азизи мо гулрез, офтоби дурахшон болои сари сокинонаш шуълапошӣ мекунад. Душанбе шаҳри армонам ту бошӣ, фуруғи нури чашмонам ту бошӣ, азизи аз бароям ту ҳамеша, сафобахшандаи ҷонам ту бошӣ. ин шаҳри умедҳо ва амонҳо. дарси кушоди хонандагони гимназия хеле ҷолибу таъсирбахш буд, аз он ҷиҳат ки ин дустурякони хушбахти замон ҳамчун сокини ин сарзамини бузург пойтахти дилороямон шаҳри Душанберо бо тамоми бузургиҳояш васфу ситоиш намуданд. онҳо аллакай дарк намуданд ки Душанбе кишварест ки барои аз хурд то бузурги ин сарзамин ватан аст, ватане ки дар канори бузургаш ба дунё омадаему бузург гаштаем, ватане ки мисли модари ғамхор дӯсташ медорем, меҳане ки сартосар гулгулшукуфону ободу зебову бофароғат аст. душанбе шаҳри калонтарини ҷумҳурӣ, маркази илму фарҳанг ва пойтахти Тоҷикистон аст. ин шаҳри зебову дилоро баъди тақсимоти миллии марзӣ ба вуҷуд омад. дар як муддати кӯтоҳ Душанбе ба як шаҳри бузург табдил ёфт. хонаҳои серошёна, қасру толорҳо, биноҳо, иншоотҳо, боғу гулбоғҳо дар як муддати кӯтоҳ дар Душанбе хеле зиёд гардиданд. маҳз бо заҳмату талошҳои бисёр Душанберо ҷаҳониён ҳамчун шаҳри дилоро эътироф карданд. аҷаб шаҳри дилорои Душанбе, хаёлам зеби дунёи Душанбе. Душанбе хонаи умеди ҳамаи тоҷикони дунё ва макони илму фарҳанг аст. бимон гулгаштҳои ту ҳамеша шавад аз хандаи тифлона лабрез. аз ҷониби хонандагони гимназияи мазкур дар васфи Душанбе шеъру суханҳои пурмуҳтаво, рақсу сурудҳо ва саҳначаи ҷолибу таъсирбахш манзури ҳозирин гардонида шуд. дар ин чорабинии фарҳангӣ меҳмонону омӯзгорон ва волидайни хонандагон ширкат намуданд ва аз чеҳраи ҳозирин ба назар мерасид ки баромади ин дустурякон писанди хотирашон гардидаву ба худ як ғизои маънавӣ бардоштанд ва табу рӯҳияи онҳо хеле болида буд. шаҳри армонам Душанбе. пойтахти азизам Душанбе, ман туро хеле дӯст медорам ва мехоҳам доимо сарсабзу хуррам бошӣ. мерҳаба, Асия Севда Турк, шаҳрими Душанбеи Севёр. ҳамчунин омӯзгорон васфи Душанбе ин боғшари дилкушоро намуда иброз намуданд ки пойтахти гулбасару дилороямон даҳчанди ин ситоишҳову фузунтар аз ҳамаи арзишҳост, зеботар аз ҳамаи зебогиҳои олам аст. Душанбе фахри даврони ҳар як бошандаи ба ору номуси ин сарзамин аст. Душанбе маконест ки саросар гулрезу гулбасару машҳуру дилорост. пас моро мебояд ки ҳамчун фарди мустақил ба қадри пойтахти азизамон Душанбе бирасему доимо ин ободиву сарсабзӣ ва осоиштагии онро ҳифз намоем. саёҳат он беҳтарин макон аст. дабистонҳои зебо. сокини пойтахт будан ифтихори мост. ба қадри сарвати пойтахт об, фазо, барг, боғу гулбоғҳо. воқеан ҳам имрӯзҳо пойтахти ватани азизи мо шаҳри орзуву умедҳо, Душанбеи зебоманзар ки таҷассумгари симои давлату миллати мо маҳсуб меёбад, боз ҳам зебову дилработар гардидааст. Душанбеи имрӯза воқеан ҳам ифодагари симои аслии давлату миллати кӯҳанбунёди мо буда, дар радифи шаҳрҳои зебоманзари ҷаҳон мавқеи хосаро касб кардааст. Тахти тоҷикон аст. ин шаҳри зебову дилоро
имрӯз боиси ифтихори ҳар яки мо аст ки шаҳри душанбе пойтахти азизамонро ҳамчун шаҳри сулҳ дар саросари ҷаҳон мешиносанду эътироф мекунанд. Аз ҳамин сабаб масъулияти мо сокинони пойтахт рӯз то рӯз меафзояд, чунки ҳар як сокини пойтахтро зарур аст ки ин масъулияти бузургро ҳис намояд ва барои ободии шаҳр саҳми худро гузораду бетарафиро ихтиёр накунад. ҳамаи моро зарур аст ки ба қадри сарвати пойтахт ва моликияти давлатӣ об, фазо, барқ, боғу дарахтзор, гулбоғу чаманҳо, роҳ нақлиёт, муҷассамаҳои бузургон, оромгоҳу зиёратгоҳҳо расида дар ин шаҳри дилоро чароғи сидқу сафоро фурӯзон нигоҳ дорем. салом бародарони тоҷик, муҳаммад саидӣ иронӣ ҳастам. ман ба душанбе сафар кардам ва хеле аз инҷо хуш омадед. инҷо хеле қашанге. Салом алайкум, Фарида Зафарӣ, узбек. Душанбе ҷудаям чирайлик, мен душанбелари ҷудаям яхши курамам. ба дасти зебо хали. Вой очаҷои инҷи мақсад аз баргузории чунин дарсҳои кушод ҷалби насли наврас ба ташаккул ва такомули беҳтарин малакаҳои хониш, боз ҳам баланд бардоштани сатҳи фарҳанги иттилоотии кӯдакону наврасон ва ба ин васила дар замири онҳо тарбия намудани ҳисси ифтихори миллӣ, ватандӯстӣ, меҳанпарастӣ ва гиромидошти арзишҳои милливу умумибашарӣ мебошад. Майрами кут болеу.